Салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар касе ки эфири моро тамошо кардаеста. Бародаро бисёре вақт хостем ки я эфир кунем, я хайна ба хотири ҳарияти шумо дигар мия эфир кардесем атсила мумкин ягон ним соат бирава эфир, ягон саволи важне дорем метавонам ҷавоб батон мозиро. Ба хотире ки баъд кале гуфтам вақто камай, ба ҳамин сабаб савол боша марҳамат. Салом алейкум, хуш омадед бародар. алейкум салом, марҳамат, савол боша инҷоем. мумкин подписчика агар просто я чанд раҳ дора бародар барои подписчика зиёд кардан ки в общем самое главное бисёр сообщества одамое ки канал доран, масалан зиёда каналшон ҳадо подписчик зиёд дора, сообществошон ҳуишидаги метавони ки чере дамо бикунӣ ё ин ки реклама ё ин ки бояд чанд роҳи гаста ҳозир ма просто программо дани момент ки даступ нанестан на канал ма ҳечи гуфтан наметавонам ва группа чиқале ки медонед группаи блогерча мондагиай да канал да чандташ ва ҳамин метавонед омада дани момент инҷо одамо ҳастан блогеро дар онҷа реклама ки каналто бардан мактаби блогери чира то медонӣ ё метавонӣ чира бародарҷон чӣ хизмат кунем ку савол бите агар нашуд ки ҳамин блогери ягон маълумот дошта бошем бигем нисбати саволи шумо иншоалло ки кӯшиш мекунем ҷавоб битем ба саволтон. ҳамун кори ман чӣ хеле шуд брат ҷон? Кадом кор ҷони тиҷе брат? алейкум салом. хуш омадед братан. Соз хуб, ҳазор раҳмат, хуш омадед як бор дига братаном. ягон савол боша марҳамат радноё вақти камай ба ай сабабе ки корбор бисёри бадай успеҳ накардем дар момент видео бисёртар барорем ва активнистиам систай ба ҳамон хотир бисёри ба савол додесан дар комментариҳо ба ҳамон хотир ҳозир эфира кардем ки ба ҳамон саволои кадоме ки чӣ саволе дора ба саволашон ҷавоб дем. алейкум салом бародар, мешава раҳмат. Худат хуб соз раднои саломати хуб нама каси ништаген. ҳамун бозии гуфтагим ҳамун братам чӣ шуд? Розӣ ҳаст ё не? Розира эки короче гӯш кун. Я бояд як челлендж сиёнка кунӣ, фаҳмидӣ қатъи одам. Челлендж приказ короче сиёнка кунӣ, мара ҳозир гуфтаи сабад ман гуфтам бра мегӯбуд фромӯш кардам сиёнка дигар гуфтам сера мегӯбуд видео ду тарафа бояд сиёнка шава баъд приказ метавонӣ ты иҷро мекунӣ, ты приказ метавонӣ иҷро мерад ба ин сум мондагӣ агар ки ай гуфтагиҳои ҳамон биромади ты сума метиҳад ай фармони гуфтагиш короче агар чӣ кунӣ чақчақ кунӣ раднои қатъи консертҳо намода бикунам мешава 100% туғри ишид баъди эфир агар дан медана гап медан ҷаҳонгир тамом туғри короче мега ба калом мегирам амаша мекуна яъне чида кулуш ҳаст ака метенам бародарҷон кулуш мондагӣ нестам Толиб ТВ брат просто бира дар чат роӣ ку ҳозир неохӣ просто мега адина баъд сиёнкаш мекунем кулуш мондагӣ нест ҳар тушилка тами чида мея братан чихел мо ай Тоҷикистон заявка раво кунем да монетизатсия рости бародарҷон ҳозир дани момент аввал як даступ дода буданд бо мутаассифона намедонам кадом сабаби кори техникӣ боша ки яъне ки чӣ надодистанд доступ додагӣ нестан Тоҷикистонда ва фақат ягона роҳ ҳамие ки черед ягон шинос ё ин ки ягон одаме ки боварш мекунӣ реална
با همون آدم تو میتونی که ضعیف کاری کنی مسکو مثلا ویبر میکنی گورو تا مسکو و ضعیف کاری میکنی جا پالچات میکنن کتا میگیرن میتونن تمام همین قدر رو هیوز داریم من ای تاجیکستان دوست نداره وقتی که برای تاجیکستان ات انتخاب میکنی ضعیف کاری کردن همونجا مینویسه که مثلا دوست دودگی نیست تاجیکستان دا گاب نیست زنگ میزنه ان شاء الله چق میکنیم نشوتی و تو پریکازو تا بود جونی ویدیو تا سناریو شد چی میکنی تایور توری کنه لوچی خود قوری زن بلوگ ای هیچ ویدیو سازدават کنه ای сами главное иҷа шумо роли асосии шумо бародаро бозӣ мекунам монтаж ми бовар кунем ягон чи мушкилӣ надорам ман видеое ки бигем тайёр кардаги мо дани момент яъне ки как-то обычный видео ай1 ай0 созdat кардани видео просто чихел сами главный аслан видеое ки шумо бигем тайёр мекунед нашоти каналтон главный музыка ё ки агар кино боша короткометражный ё ки қисса нақл мекунед ё ки масалан амри маъруф нақл мекунед ҳамора шумо монтажа як тарзе бикунед ки одами тамошобинда камтар интереси шава бовар дорам ки дар каналтон подписатсия мекунам ва ждат мекунанд ай тарафи шумо ҳамун чиза ай хе бигӯй ки дига касоро бидиздум партум барои имо дар ин момент видео кайгема лекин ай сабабе ки активи канал систай о қадар меҳнате ки мо кардем нисбати 10 қисми безавторски прав кардан музико ҳама чизошон ва жалобора ай канал гирифтан ай сабаби сис будани чи амура напафтем бародар нашидака силкарвика бародар да комментария рои накохи силката прямо дами чат рои ки миёя ма ҳуй кадагим дост клит мудагиристай ака видеоҳое ки аввали видеора реклама мемонӣ чӣ бинависем майк чӯ биё видеоҳое ки аввали чида ӯ бигем просто то интрои канала мегӯю интрора бародарҷон просто программа ма мондагием ята барои интро рост кардан дами канал ҳастай видеош ва программа худшам ҳастай ма просто ай ҳич айнол мегирем сар мекунем хромаке истифодаем бар бисёртар ба хотире ки ҳичи надора идея просто ман фикр мекунем ки чӣ тематика тайёр кунам аму главный канала масалан интроша ва ҳамон хел тайёр мекунем просто одам ай худаш зависит мекунад да ключ не гап давом нест братан қасам мекунам ман айбор телефонда ман ключ чи силка партоме бекоре телефона Özbekistan. Para çan kadar? Bir para koyken. از اینا نگاه بردار ما خودم بدرم через تلفن دیگری ما سلکه منم بین چه میکنیم ما ما ازش که کتا و اینا شده تا پیشین رو دادی تو آخه تام میشم براسم روشنش کنم همه خبده طبعا چکلی بلن هم دانشگاه بازی چی میکنیم واتساپ نداری که صحبت کنیم برادر جون دانی من نمیتونم با واتساپ با وای ایمو همین چیزا کار چی صحبت کرده با خاطر که وقت و قدر بسیار نیست با اینستاگرام هست که جواب میتیم با هم خاطر دانی من نمیتونم خیلی پروسه تک صحبت کرده رادنا جون آخه در همه جا موندستم کابود نمیشه و هیچ کس کادا درآمده نمیشه بدون تو ما میدونم میبینیش برادر روز زاویس دادمایی که اینترنت شوسیس کار میکنه نمیشه همون رویش که سیاه بیاید و ما ایسه چیش میکنم کارش میگیرم میمونمش اگه سوالی که باشه مرحمت برادر Sapki bas.
سوال باشه مرحمت ردویم. رحمت کلان ردوی جان خوش اومده. اینجا همون مسئله کدوم اینجا جونی چی کار میکنی؟ روز در مومن نمیدونم چی ماگازینه کنم بچنشون کنم جونگی جونی داره اکا تست خورم اکه برای کینو تلگرام دا پارتیمنتی موز مشتر زرده ها چی خراماکی روسی دنیا پروس هم وقت نیست یکون ادمین ندارم دانی مومن که کار کنم اوس نه این نیست ادمین ندارم دانی مومن که بگم وفرم پارتیا با خاطر که اوزی خفای کار بار بسیاری باش دست است و برای تیار کردن مانتاژ بنیاد ویدیو بسیار تیار کرده استیم ریالی уже ویدیو بگم قریب تای اگر امی خیلی سس برای تاسکی اکتیو چی میخواد پاکترسی میخواد اگر ای سببه که ویدیو را یاس بگم چنین هفته دیا ویدیو پارتم уже یاس فولا ویدیو مونتاژ سیومکا کردگی بودگی که یک سال کانالا уже любой نمود بگم میرسونه یاس فولا ویدیو ما تیار کردگی دارم امی سبب پروس اکتیو نشه تسرای ما ویدیو را پارتم چه ماشما ما خودم بگم خیلی چی خفهمم تاکم چی ما خودم میخوام که تسا ویدیو برانه که سبب که کم ترسیست اکتیو نیستم با من خاطر مارج داد میکنم که یه هفته شود پروسه دستگیری نیست سریوزا و پیش تاخیر وقت دیگه دستگیری نکردی سن یک گونتاش برادرو به پارتو ویدیو را ای 200 درجه بالا نمیره روز اخیر وقت 200 هم نرفت است پروسه نه اکتیو نیست ایمون سبب مو دیگه ویدیو را تیز نپارتیدیم اکادی ندیتا دنیزدا подписчик داشتم ریس کرد شد 18 شید سببش چی سببش چی آخه بسیاری اینا مثلا بعضی میدونن با اکانتی ابیشنی چی میکنن ما چقدر که گفتم در ویدیو گذاشته یوتیوب خودش نگاه میکنه اکانتایی که کارت ابیشنیان منم اکانت‌ها را یوتیوب خودش توضیح میکنه و удалить میشن اتوماتیک که بعضیاش میدونن ادپیسات میکنن کانال پروسه معقول میشه میدونن وقتی ادپیسات میکنن ترم داو ادپیسات میکنن کانال روسیه چند نمود پروگرام تاسفونه کمتر کار کنیش قینه با که مو با نزدیک توپ 5 پروگرام ای درینه برای مونتاژ کردن میتونم که بعضیش مثلا برای آیفون و برای نه هم اندروید همین سبب همین کینما سر روز دانم میکرومی آیفون لوبو دیگه اندروید قبول کرده است و چیزی را که کینما سر میتونه دیگه اون پروگرامو نمیتونه نیکورا کردن مثلا و بعد مثلا چه بگم این آواز مو کینما سر میتونه که زلامت کنیم یا چه که میدونید در کانال پارفتگیم به زناچوکا او دیگریو مثلا پون زناک دارنده اگر که توک پاکو نکنه به زناک نمیشه و بسیاری پروسه اون مونتاژ میکنن با اون به پارتیا نه کانال لیکن پروسه لاگاتیف کانال میبره لبو اون خید میکنه که تو با تلفن مونتاژ کیسی ای تاک خیلی باید کینما سر به زناچوک نمیفهمن که چی مونتاژ داری برادر یعنی بودگاه میزنی ویگوی فوتیشکو بسیار شوا با ویدیوهای تیز میفرستم اول ویدیوهای تیز پارتو با کاس منتقلش میاد братан ҷон як чиза фаромӯш накунед ки ман на толка ютуби тоҷика мада назар дорам русский ютуб американский ютуб кадом блогере ки нисбати ютуб видео мекунад бародаро ҳамаи хел тематикада на ҳама вақт дастгириш мекунам ба хотири чӣ барое ки просто ина масалан худат блогери медори ҳамун важни ягон ҳолатҳое ки нашава бигем видеото да ҳамун барнома программа и так далее ягон чи дар коша баъд медори мегири и так агар ки ҳамаи одамо конкретно дастгирӣ кунанд радноиҷонку бе ягон просто ба хеле конкрет ҳамаи сари вақт бигем видео биромад просто тамошо кунам бовар дорам ки бисёри видеое ки мо ворид мекунем дар канал ҳамвора просто так тамошо намекунанд
ба ҳамин хотир ман бовар дорам чи видеое ки ман пафтагим бисёриёш ҳамин чиза даже бо пафтор савол додесан ҳамаш агар ки дар корӣ набоша просто так ман намехезам пеши худам просто видео кунам дар канал партом ҳар як видеое ки кардесам я программара ё як кора ё додесам даму дарсо мақсади ман ҳамин радоҷон така ҳамин канали мара я реклам мекардӣ ягон программа мест ки видео ягон одама чи экранша навистагӣ бошад ура фақат программа ба кинам фақат бигем аввал давом мешава монтаж кини баъд кинемасик бо партой бо айса бигем логотипи студията бизани болои ҳаму номи ҳаму программае ки мешавад дар программа сахранид баъд ҳам хел метавонӣ ки бо димбора рендер кунӣ бигириша лекин худам ду меҳнате ки мекунӣ давида хубаш чи ба кинемасик хуба як нарушение дорам ака чун мекуна я нарушение дори бародар агар течени 3 моҳ бо димбора ошибка накунем бо 3 моҳ баъд худш автоматически гум мешава нарушеният ва вақти подават кардан яъне ки қабл намета лекин пасараса кунем бачаҳо ки вақтҳои ахири ютуб якта нарушение мекунӣ уже активности каналатон мебара масалан агар оз бигем просмотрот нормали боша баъд як жалобса гирифтан уже автоматически каналатон просмотрош бисёрш мебара барои музикаи исломӣ чизе гуфтӣ часпида омад нафаҳмидам музикаҳо гуфтам бародар ҳаминҷа ман дар канал видео кардагӣ ҳастам як тематика ки дар бораи якҷо программаи музикаҳо без авторский прав бигирӣ ва дар онҷа ҳамаш ба папка мондагиян медурои любой намуд дар кориша вибор мекунӣ як папкаш ҳамонҷа мегирӣ истифода бурдан мегирӣ бародар ака ҳамин логотип чия логотип сурати бигем ина масалан инами фирма логотипша задагия ина масалан да майка яъне ки ҳамин логотип ҳамин сурати ҳамун значоки канала мебинӣ ва мефаҳмӣ ки кадом производствои майка ина масалан реал мадрид ё ки дигар намо ҳамаш ҳамун логотипи бигем ҳамун чишон мондагия масалан ҳамра логотип меган хеле худмо бигем нишона ҳамин чӣ хел фаҳмонтон хуб ба забони тоҷикӣ ки осон бошад значоки ҳамун канал бигем да короче ё канала ё ки ягон программа масалан значоки ҳамун логотип мешавад так один примерно ровно 2 моҳ через день на видео потом постепенно видео ходишь рекомендации метая кумбот вечер охи бародарҷон ту мегӯӣ ки через ден парто течени ина 2 моҳа течени 2 моҳ ман видеои партон баъд фаромӯш накунед ки видеоҳое ки дар таҳ мемонанд дар дани момени активности каналда ва ё худшон автоматически просмотри кам да местанд лучи аве ки мо бигем як дунё видеои партоем якта партоем просто активность хеле просмотр бигира баъд далши билем у хубай бигем ина течени қариб 60 видеои парти агар 60 видео примерно 100 просмотри бигири авида хубаш лучи якта партум да як ҳафта 1000 бигем просмотр бизана у хел хубай мада бародар просто ман ҳозир дани момент худам вақт нашидестае ки дар дигари каналом рекомендовать кунам масалан канали тоҷдида ё ки ҷонигда ё ки тагдали дигар каналода масалан анамишта просто камтар вақт нашидестад мегум просто бачаҳо худшон дастгирӣ кунам мутаассифона дастгиришон суста агар ин худам мегум ҳозир бидурум дар дигарон масалан бизанам каналма реклама мешавад бохел бародар шумо дамо подписа сакунед мо дар шумо раҳмат барои истифода саломат бошед бародар ямни беси бародар бо ягон саволи ка боша марҳамат бачаҳо ки уже аллакай соат 9:30 таи 10 мешавад мо бовар кунед навай кор биромадем хоҳам накардем олидани момент ба ҳам хотире ки бисёри нависанд ки саволи бисёр ба додан хостем ки бидурем ба тавалошон ҷавоб кутем ака ягон программа барои навистани фото беҳтарин шабген чӣ ном дорад
текстфот ҳасте ки ман дар дизайн тайёр кардан дата программа истифода бурдагӣ мияташ барои падоби агар фотошопа истифода бурдагӣ бошед падоби ҳам фотошоп роли ҳамра боз мекунад адемаш просто текст менависӣ дар болош онам бениҳоят хубае ки мо баъзе ҳолатҳое мешавад ки беранаи студияем мебинем боло партом дар мену ма чида телефон мекунам саломат бош бародарҷон боз ҳама мипасарад сакини дастгирӣ шава иншоалло ки бозам бениҳоят чизои хуб план астай ҳатто прошивка кардан дигар телефони тагдали чиқале ки ма видео кардам нашоти мавзӯъ бовар кунед дахрена видео тайёра лекин ай сабабе ки актив систай дер меша лекин иншоалло ки ҳатман мепартем бародаро ждат кунед шояд следующий видео чихел шумо кино съёмка кардана ба телефон ай монтаж то съёмкаша кардаша ҳамин плана дорем ки ҳамира партем ба часто ака агар каналта як жалоб бия баъди 3 моҳ гум мешида боша ҳо бародар баъди 3 моҳ автоматически худаш жалобса гум мешава агар дар течение ҳамин 3 моҳе ки тара сурок додагия ютуб агар бо ягонта агар бигем видео жалобса нахапа гум мешане ки агар жалобса хапа уҷа автоматически дита меша 6 моҳ вақт бета барои ҳамин бародаро пасарад сакунед видеоро хутон создават кунед надиздендаздӣ накунед барои ки ҳамин якум монетизация падават кардана пасарад сакунед жалобса нагира канал бениҳоят хуб мешава ҳам активности каналат ҳам сирада монетизация дар течение ҳафта гузашта қабул мекунад прямо ютуб ба он хотир видеоҳоро мегире просто бидоин айдрун настройка кунед вақте ки медонед просто примерно айдрун вақте масалан ютуб шумо да бигем жалобса роӣ кардагия роӣване просто шумо фаҳмдагия жалоба на авторский прав ҳамунҷа ҳолатҳое мешавад ки шумо автоматически медонед настройка мекунед каналтона ҷои музикаш бошад ё ки видео бошад сирада ответ мекунед мегиренша ки ютуб шумо да жалобса роӣ накунад дальше видео худаш мерава монтажа дар дуруни ютуб худаш мекунед короче изменить мекунед видеота барои начинающиам хел парто бояд нав мепарто бародар охи мегӯ барои начинающи ма уже та як сол шидад бовар ки бародар та як сол шида ин видео ми канала ҳои кардагием ман пеш бо главный канал ҳаста ки дар унҷа ман фақат видеои страшни мумкин тамошо кард бошем ё не видеои страшни аслан канали главный ма увай ай сабабе ки ма чи канала барои чӣ хотире дуруст кардам ба хотире ки дидам бисёр ситуатсияе ки бачаҳое ки масалан нав блогерия сар мекунанд ягон дастгирӣ надоранд любой блогера қатишка мезанад ягон савол метавонад нашуд ягон чиз сирада одаме хиза як сумеш мега ки ҳамин одаме ки нав гем блогер мешава пушаймон мешава блогер шиданаш да короче яъне ки баъд як одам хел мекунад фикр мекунад ки дига ҳама блогеро ҳамин хеланд масалан ранги ҳамиянд ва дил монда мешава намехоҳад далши дига кори блогерира пеш бара ҳамин сабаб мо канала ба ҳам хотир кушодем ки просто як чи ёд бигиранам ё ва пеш сар пеши ҳар хел одамое ки нафаҳманд пеши мо сархам накунад просто брат ака ҳамин канали мара як реклама мекардем хуб мешид довуд про ма канали тара уҷа аллакай тайёр кардагем ду қисм полни реклама да тело яъне ки канале ки ду видеое ки ама бигем канало реклама мекунад да ма реклама кардагем мепартомшонам ду часта ки бигем чандтаи каналоро реклама кардагем агар далши бинем результати сод буд тамом видео яъне ки шумо да подписчик бирава хитонда ба одамое ки шумо да медонем подписация мекунам бо каналои вора далши ман чиқер буд реклама мекунем агар ҳамин видео минимум 1000 бисёр бизанам просмотрош барое ки результат бута шумо да подписчик ҷамъ шавад далши ман барномаро бурдан мегирем да як ҳафта як видео кроми мавзӯе ки бигем дар канал мебурад кроми ӯ як ҳафта да як бор каналҳои дар корея реклама мекунам ва метавонем ки хел шумо каналотонро бигем подписчикошро зиёд кунем агар ки иқтисод результат буда мезанем шамода ака видеоро удалит кунем просмотрош места не видеоро удалит кунем просмотрошам гум мешава бародар минутое ки ҷамъ шудагиан ай видео вошам удалит мешава жалоб дига авторский права жалоба бародар туда уже масалан якум я видео бигем авторский прав нависагия жалоба на авторский прав яъне ки иҷозати ҳамон видео ё ки музикае ки шумо гуфтагиен бигем соҳиби ҳамон шумо да иҷозат дорад ки жалобса бизана
жалба уже задагира ҳамон одаме ки масалан ту вақте видеоро ворид мекунед дао бигем раги чиқале ки ина шумо да комментария менависанд агар творческая студия дошта бошем болош да мебурад ки творческая студияда масалан фалон одам шумо да комментария нависега одам да ютубш автоматически масалан айдиш да меравад код ки фалон одам бигем ё музикатона ё ки видеотона гирифтагия ва бисёри одамона ҳама вақт мезананд ба ҳолатое мешавад ки яке саршон то мехоҳад бигем дар ҳамин ҳолат баъд мезананд жалбаро ва чанд одаме ки бигем чизои ҳамон одама диздидагия да пахтагия да каналш баъд ҳамаашда яке жалб сароӣ мекунад а так жалба на авторский прав просто нависаг боша сира да метавонӣ ки бидро измениш кунӣ музикаша отдельно кунӣ масалан видеоша бо дигар тематика ки жалб са назана ё ки медро мегирӣ доступ намемониш масалан просто силка намемониш ки ҳичка дида натавона кино мехӯдад ба короче просмотрҳошам гум нашаванд соатҳошам ин хел роҳ ҳаст дар ҳолати монетизатсия падоват кардагиам маҳкамш мекунӣ просто ҳамон видеора тамом бародарон боша савол марамад я 4 минутига местем эфира ва михел бигем маҳкамш кунем ба хотире ки кор бо бисёра агар боша саволи важни дар момент хоҳиш мекунем тезтарак нависем ака видео ягон одамро бигирӣ монтаж кунӣ дигараш кунӣ буприш овозашмони жалоб намеяд барои видеои дигар каса гирифтан масалан тайёр кардан мешавад ҳолатҳое ки ту мегирӣ мемонӣ ва тағйирот метӣ бигем да ҳамон и уже автоматически видеои ту ҳисоб мешавад яъне ки жалб автори видео ту ҳисоб мешавад бародар ба шарте ки бигирӣ поли тағйир битӣ ё ки мачкале ки хромакиҳо истифода мебарам дар видео бигем даже пафтагим дар группа ай ҳамон метавонӣ ки бигирӣ дар гирдашмонӣ чӣ шаванд чӣ надора яъне ки уже поли видео айти мешавад автори видео ту мешавад алайкум салом хуш омадӣ бародар рағам мешавад бачаҳо савол боша марамад хоҳиш мекунем тезтар равон кунем ки вақтам кам мондагия имтиёз саломат бош радоиҷон чизе ки даст мо меояд иншоалло пасараса мекунем бифаҳмонемтон ва чизе ки даст мо меояд нашоти ютуб дастгирӣ кунем ва шуморо пешравӣ кунем бародарон главни касе чизе мегӯяд дигарода аҳамият нати ҳаракат ки по-любому агар ютуб бигем блогер бехейтер мона ӯ бигем дальше кор кардан наметавонад яъне ки одамо вақте ки против ту кор мекунанд ва комментариҳои то менависанд ту уже аллакай ҳамонқадар энергия мегирӣ набояд блогер худаш аслан набояд бигем дилмонда шавада ай кори хейтеру ай одамое ки бахилӣ мекунанд менависанд дар комментария де эта дигар кор надори хеле мекунӣ эта дигар кор надори мавзӯра қабиле қади темои мекунанд барои ҳамин ҳеҷ вақт дилмонда наша бародар
ака барои подписчик ҷамъ кардан чӯ кунем. барои подписчик ҷамъ кардан ман бениҳоят шансҳои зур додум. ина бигем гиве ки 21 ман сар дода будам одамое ки мада короче спонсор шидан ва бовар дорам бениҳоят чизои хуба ба даст овардан. ман любой намуд каналошона ҳар як қариб видео да уже да оянда бигем мондагим да сари ҳар як видео ки ман дам ба дам канале ва ёро реклама мекунам, дизайношона, монтажҳои каналшона, тарзи кино сёмка кардана ҳамаша тайёр мекунам, медодам шуно. лекин мутаассифона бисёр давом медиран ҳамин чиза ай даст метанам шансро уже тамом шид. короче мо будам гирифтем уже дарсомонам қариб буд кардем, фақат рекламаошон будааст ки мебурай бародар. ай қирған мегум радной, ай қурған ози бохтаршон кадагиан ку ай шаҳри бохтар короче. баъд бо барои подписчик ҷамъ кардан масалан групп ҳаст ай телеграм мо да уҷа будрочик ва сабшества ки одамое ки каналошон бигем ҳуя ина ҳазор подписчик зиёд доранд будуриямҷа сабшества кунам видеота ва друзьёта бу поделиса кунам имо вайбер ватсап чи социали сете ки дорем ва бо мешава ки чиқе буд да фейсбук поделиса кӯлу чи фейсбук бошни бадайда хел надар нашуд да дига социали сето фейсбука ва ҷойбод результат мета барои просмотр, барое ки ура бисёри қариб ҳама ҷаҳон истифода мебаранд, конкретно результат мета. насиб охура якам част желба гум кардам бардор якам часташ уже полни маълумот дар бораи ҳар якташ баъд дадием сеем то даҳам часта ҳар якташта ай жалоб гум кардан то авторский прав то музикора чӣ хел тайёр кунем прямо дар думни ютуб худаш монтаж кард ҳамаи ё 10 қисм да мо аллакай тайёр кардагем ва просто дастгирӣ шава мепартем шӯқӣ просто мекунӣ меҳнат мекунӣ қадар бисёр ва медурӣ ки ҳеҷ результат нестай дастгирӣ намекунам. бахшиш бародаро камтар ба филм гирифт шудем шав дар хонагии сёмка дар қафои коробор ака як лайк чанд плай лайк без сумай бародарҷон лайк фақат ра бигем видеота поделиться мекунам яъне ки паҳн мекунам ва дизлайк бо хубтарае ки чем бай лайк бо дизлайк бо бисёртар паҳн мекунам видеота. мо ин нашоти тема да мо видео кардагим ва скоро мебинед братан. бахшиш зиёд бародаро як лайк ака бо кай меша ака кай бо меша чӣ бародарҷон бо кай мешавад махсусан шиносо ба хелан ака ҳамин хела ютуб да фарқ надора шинота ё ношинос ҳамин дид ки просто та я пешравӣ кадаси срада бояд нешид бизанам палибому ки накни дигаам корадан яъне ки бас кини алайкум салом хуш омадӣ бародарое ки навомадагие ака мехела наим ака ака билол ҳадория 166 инстаграмда безор мекардам ку ай саволтира шинохти можно братанҷон ҷуно хушома серьёзно гуфтед ки
21 рози хай ютубда на ҳама блог чиза медунанд, особенно блогерҳои тоҷик намедунанд ин чиза, барое ки уже социални эксперимент мо сёмка кардем қатъи як блогери урус ва результати дизлайк назар ба лайк мошни бад гирифт ки зиёда 1 миллион чандта бигем дизлайк гирифт ва видеош тренд якум ҷода хеста буд мошни бад чида бигем на самом деле дизлайк хуба чемай лайк барои чи барое ки ютуб нигоҳ мекунад ма контенти то бигем ка гуфта одамо да интерес нишидасе лекин ай сабабе ки ягон бигем ошибката нигоҳ мекунад не ки ютуб чиза ошибка нигоҳ намекунад ютуб наоборот продвит кардан мегирад яъне пан кардан мегирад видеота ки ай кадом сабаб одамое ки тира видеота тамошо мекунанд дизлайк мондесанд барои ҳамин девонаи бад айда ака як видеои мара жалоб навистагия я таи дигаша авторски права як чӣ маъне дорад жалоба агар жалоб роҳӣ кардаи боша уже автоматически удалид мекунад ютуб жалоба яъне ки дига кор намекунад видеот ва авторски права яъне ки жалоба на авторски права и бигем видеот уже авторски қапидагия ва ту метавонӣ ки исправить кунӣ пока оли жалобат задагӣ нестанд ва ислоҳ кардан метавонӣ. Ака шумо Россия барои кор рафтем ё барои ҳамин кори каналтон? Россия ростӣ бародарҷон мо аслан пеши коронавирус омада будем бигем хато намекунем барои сиёмкаи дигар чиз мутаассифона омадем бигем ҳамин мо ҳам наистодем ки уже поли границаҳо маҳкам шиданд монем бигем ҳамиҷада баъд ҳозира ҳовиян мешавад бигардем барем Тоҷикистон лекин иҷа мо бениҳоят проектҳои мошини бад дорем ки поли ман чӣ наҷда дорам ки поли шаҳрҳои шавам бигем аэропортҳо ва мо дигар давлатҳо бояд бизанем барем биёем ва сиёмкаҳои заброшкаи ужастимона видео ужастима намедонем кадоме тамошо кардсиёне ҳамун канал ма бояд мо пеш барам у главни канали мае ки ма реални бигем аслан ютуба барои ҳамун канали интихоб кардам ва ози бигем баъд омадем корчи Россия ҷа кор бор пайдо шид корам бигем кардем қатона мекунем да умоем якум бор якум офиста корчи кор кардем компютер просто мастери компютер кор кардем да айрои диплом. алайкум салом хуш омадӣ бародаро иншоаллоҳ ки мо созем шуморам соз бошед беҳтарине бародар ҳамин канали каналай акай поделиться зинда бош ҳазор раҳмат бародарое ки дастгирӣ мекунам ман миннатдорам одамое ки активни ҳастанд скоро барои шуморо як сюрпризчаи чотка мешавад инаи довудпуро шумо ҳаматарафа бисёр каналҳое ҳастанд ки бачаҳо масалан активни ҳастанд ва иншоаллоҳ ки ждат кинен кадоши шумо да як бомба темаи чотки мешавад шумода агар немада сар кинен дизлайконира ой дига уже ютуби тоҷик оли буфама блогерош ки дизлайки қадар мошния назар ба лайк ҳамаш мегӯянд ай сипас бародаро видеора дизлайк конем поделиться кунем гуфта хай мешавад боаса ягон саволи дига бародаро бачаҳо ба фикрам дига шояд саволам надошта бошед Тоҷикистон наи ки интернет систем ма Тоҷикистон да бародар бирамам агар дорам чизое ки мошини кор мекунам масалан ҳаста ҷа бигем вайфай ма истифода мебарам ва телефон як просто вайфай қатъи мошини бад кор мекунад ки 3000 сомон месупорам да як моҳошда Тоҷикистон интернета барои ки скачат карданаш бесплатне ҳама чизое ки интернете бобчи ҳамаш бесплатне 3000 сомон месупорам да як моҳ Тоҷикистон ман сар мекунам да видеои оянда
میشه خیلی خیلی بگی و بگه که چی با دیزلایک میمونی بگو هیچ کار نگو بگو مونده میره دیزلایک کرد شوخی پناه الله باشه که سلامت باش برادر جون خوش آمدین یه بار کدومی که میره باش مورم دیده تر بلند باشه مورم انشالله توز میبریم افیر اکا شناختی مرا ها اما طرفت چی بتره نمیشه سوننده خیلی برادرای عزیز انشالله که افیر محکم میکنیم با یگان سوال دیگه شد حتما نویسین در تلگرام ما یا که در اینستاگرام ما انشالله پسرت هم میکنیم که باز هم وابرمه با طوله شما جواب دیم برادر زنده و سربلند باشید در پناه الله